Ассалому алейкум духтарако, хуш омадед ба канали мо. Имрӯза падарка мисол хариди мо буд хемохем, якта хемохем мехаридем 8000 ба, якта экопленка, ин падарак буд. Ин чӣ мегӯяд 800 рубл меистад. Агар 8000 да харид мекардем, ина ҳамин туҳфа буд. Мо гирифтем туҳфаша, узи дар бораи ин камтар мегӯм. Баъд мекушоем духтаро. Ин экопленка мебошад. ин барои чӣ дар кора? Мисол ҳама доранд, мисол дар магазинҳо ҳастааст. Аз ҳамин чизе ки ба нархи арзон дастрас карда мешавад, мо состави вай 100% намедонем ки барои организми мо чӣ фоида дорад, чӣ фоида надорад, зарари худшам дорад, надорад. И бошад экопленка. Духтаро худтон аллакай медонед, экопленка чизе ки мисол составаш аллакай химия надорад. Барои ана ҳамиқа ин асосан барои чиё истифода бурда мешавад? Ин экопленкаро шумо метонед барои тару тоза нигоҳ доштани гӯшт, мисол сабзавотҳо, мисол нон ҳаст, хлеб ҳаст, ана ҳамин намудаш. баъд метонем ки полуфабрикат мисол месозем ку мисол мо дар вай мемонем холодильник ё морозилник, ин ҳам дар морозилник истифода бурда мешавад, ҳам мисол дар холодильник ана ҳамин пишивои пленкаро монда метавонем. Мо ина бо дар чӣ истифода бурда метавонем? Аҷоибиш дар чие ки мо экопленка боз дар микроволновка ҳам духтаро истифода бурда метавонем. Бовар кунем, беҳтарин ай нафаҳмидем ки экопленкаро бо мо метавонистем ки дар микроволновка истифода барем. ана ҳамин чиза мо метавонистем ки дар микроволновка истифода барем. Духтаро бигирен, иншоалло кати ман фикр мекунам пушаймон намешен. Ина ман якум бор гирифтагӣ нестам, бо ман дута гирифтагӣ будам, дута туҳфа омадагӣ барои ман. ана акнун ҳозир мекушоем, дарунашам мебинем. ман гуфтам камтар дар бораш маълумот диём ки баъд мегӯянд ин чӣ қадр қиматай, барои чие ки мисол ман метавонам аз магазинам ҳамин чиза харидорӣ кунам да. барои ҳамиқа хубуш ки ина фаҳмидем, шумо аллакай метавонед ки аз ҳамин ширкат гирифта истифода баред. духтаро пушаймонам намешен. ана кунем ман чӣ хеле мекушода бошам, мебинем ҳозир. аҳа ина духтаро мекушоем. ҳозир ман аввал дарунша кушоем. ина бурорам аз инҷо. ин ҳамин ҳисоби коробкаш истифода бурда метавонем. даруни коробкада ҳамин чиза мо истифода бурда метавонем. ҳозир мекушом. як бор нигаҳ кардам, мегӯям ай киҷо кушода мешавад. духтаро нигаҳ кунед, аҷоиб. ина ҳа хофтам, мегӯям чӣ хеле мекарда. ина мекушоем, мегирем, пленкара мебурорем аз дарунаш, баъд на инҷа истифода бурдан мегирем. ина тарзи кор карданашам гуфта шудагиай. ина духтаро бинед дарунаш чӣ хела намиваи худша дорад. ҳисоби ки ман буровардам, ана акнун маҳкам мекунам инҷаша. хеле мекунем ҷа аҳа мемонем. нигаҳ кунем духтаро чӣ хела осон, чӣ қадр чизи хубай. истифода бурдан мегирем. касе ба дар кор бошад метавонед рақамҳои рӯи экран ба занг занед.